ҷавони тоҷикро ки дар ҳолати мастӣ ба нуқтаи қабули борҳои вайлдбаррис даромада ба зани рус пешниҳоди ҳамхобагӣ мекунад, боздошт карданд. ин доруи ҳафтгиёҳ барои бемориҳои узвҳои мардона простатит мегӯянд имрӯз, барои касалиҳои меъда, рӯда, гурда, хусусан асаб. доруҳои табобатии мо барои фишори хун, бефарзандӣ, саратон, зоб, асаб, псориаз, бемориҳои меъдаву рӯда ва дигар бемориҳо мебошанд. ҳар як чизе ки мо мефаҳмем аз он дастрас чизе ки он гули гиёҳӣ аст дар ватани азизамон Тоҷикистони азиз парвариш карда мешавад, дар кӯҳу биёбонҳои Тоҷикистон мерӯяд. Аз ҳама беҳтарин аст. шумо фақат занг занед, мо доруро бурда мерасонем. бурда расонидан дар шаҳри Душанбе бепул. гуфта мешавад ки ин ҷавон вақте ҷавоби радро аз зани рус мешунавад, зани русро чанд зарбаи сахт мезанад. чӣ гунае ки дар хабар гуфта мешавад, кормандони милитсия баъди тамошо кардани навори зӯроварӣ ӯро дар вилояти Брянски, Федератсияи Русия боздошт кардаанд. ба гуфти худи ӯ дар ҳолати мастӣ қарор дошт ва ҳеҷ чизро дар хотир надорад. За что задержаны? За то, что женщину избил. Когда вас задержали? При каких обстоятельствах? Вчера 4 часа, пол пятого где-то задержали.